пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як паёмашон дар бораи ҷавонон суханронӣ намуда аз ҷумла қайд намуданд: мо бояд тамоми шароитҳоро барои ҷавонон ки ояндаи миллатанд муҳайё гардонем ва онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ тарбия намоем. имрӯз барои ҷавонони ноҳияи Фирдавсӣ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. онҳо ҳам ҷавобан дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда ҷойҳои сазоворро соҳиб мешаванд. дар ноҳияи Фирдавсӣ бо дарки баланди масъулият ва эҳсоси масъулияти баланди ватандӯстӣ дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ иштироки фаъолона доранд. ҳамзамон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ки имрӯз дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе баргузор мегардад ва чӣ хеле ки имрӯз ҳамаи мо шумо шоҳид ҳастем ва ба даст овардани соҳибистиқлолии кишвар яке аз давлатҳои амтарин ва яке аз давлатҳои сатҳи баланди чорабиниҳои байналмилалиро роҳандозӣ менамояд ин пойтахти кишвари азизамон мешавад. дар чорабиниҳои сатҳи варзишӣ низ ҷавонони ноҳияи Фирдавсӣ иштироки фаъолона намуданд ва чандин маротиба бо ба даст овардани ҷойи якум суруди миллӣ ва парчами давлатиро дар арсаи байналмилалӣ садо доданд ва имрӯз ҳамамон медонем ки дар мусобиқае ки кушнини Гранд Слам 2026 баргузор гардид Сомон Маҳмадбеков ва Нуралӣ Эмомалӣ иштирок намуданд ва ҷойҳои якумро ишғол намуданд ва бо садо додани суруди миллӣ ва баланд бардоштани парчами давлатӣ бозам бо анамун ҳунару малакаи касбиашон ному нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштанд. имрӯз ҷавонони ноҳияи Фирдавсӣ пайваста бо дарки масъулият бо анамин дар замони соҳибистиқлолии кишвар ки пайваста пешвои муаззами миллат ҷавононро дастгирӣ менамоянд, бинед ин қадар майдончаҳои варзишӣ барои ҷавонон сохта ва истифода доданд ки имрӯз ҷавонон аз анамон корҳое ки имрӯз шаъну шарафи як ҷавонро ва ба бекорҷӯӣ ки машғул ҳастанд имрӯз метавонанд ба самти соҳаи варзиш машғул шаванд ва ин майдончаҳои варзишӣ бозам барои рушду нумӯи соҳаи варзиш дар Тоҷикистон як заминаи бисёрам мусоид мегузорад, чунки имрӯз бо анамон сохта ба истифода додани майдончаҳои варзишӣ ҷавонон ва наврасон бештар вақти худашонро дар самти соҳаи варзиш равона месозад. ҳамватанони азиз, умед аст ки сокинони ноҳияи Фирдавсӣ корҳои созандагиву ободкориро равнақ дода, ҷашнҳои дар пеш истодаро бо дастовардҳои хуби меҳнатӣ истиқбол мегиранд. боқӣ ба мардуми сарбаланду шарафманди Тоҷикистон тансиятӣ, хонободӣ, файзу баракатро таманно дорем.